ассалому алайкум дӯстони азизу меҳрубон ва подписчикони азиз. қурби асъори миллӣ имрӯз 15 ноябри соли равон лайкора зер мекунем. 100 евро дар Федератсияи Россия 6339 рубл ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Федератсияи Россия 6037 рубл. Бонки навбатии мо 100 евро дар ватани азизамон дар пойтахт 1038 сомонӣ ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ёвон 1006 сомонӣ. Як дона 5000 рубла дар кортҳои миллӣ 820 сомонӣ. Имон Интернешнл имрӯзаи мо 1000 рублаи 164 сомонӣ лайкора зер мекунем. Коммерс банки имрӯзаи мо 1000 рублаи 164 сомонӣ. Амонатбанк 1000 рублаи 163 то 164 сомонӣ. Лайк обуна шуданро фаромӯш намекунем. Алифбонки имрӯзаи мо 1000 рублаи 163 сомону 50 дирҳам танҳо барои лайкои шумо. Душанбе Сити 1000 рублаи 164 сомонӣ. Лайк обуна шуданро фаромӯш намекунем. Бонки Эсхата 1000 рублаи 162 сомонӣ. Инак бонки навбатии мо. Бонки Ҳумо 1000 рублаи 162 сомонӣ. Инак бонки навбатӣ. Финка 1000 рублаи 161 сомонӣ. Лайкора зер мекунем. Инак бонки навбатии мо Орионбонк 1000 рублаи баробар ба 163 сомонӣ. Бонки охирони имрӯзаи мо Спитаменбанк 1000 рублаи 164 сомонӣ. Лайк обуна шуданро фаромӯш намекунем. Аллоҳ ёру мададгоратон. Худоҳофиз.